дӯстони азиз, як масъалаи бисёр муҳим аст, ки мехоҳам дар ин мавзӯъ ҳам ба шумо бигӯям. хуб, тавассути Мексика вақт онҳое ки ба амрико меоянд, аллакай ба он мақсад ба сарҳади амрико меоянд, ки дархости паноҳандагӣ кунанд. Сарҳадбонон муҳоҷиронеро ки тавассути сарҳад ворид мешаванд, ба онҳо иҷозат медиҳанд, ки дар амрико як муддате бимонанд, то ин ки суд қарор қабул кунад, ки онҳо дар амрико метавонанд ба таври доимӣ бошанд ё ин ки ихроҷ шаванд. яъне ба муҳоҷирон шанс медиҳанд, ки дар мурофиаи судӣ иштирок кунанд ва мавқеи худро дифоъ кунанд, ки воқеан ҳам паноҳанда ҳастанд ё ин ки паноҳандаи дурӯғин ҳастанд. хуб, дархости паноҳандагӣ киҳо мекунанд? Дархости паноҳандагӣ онҳое мекунанд, ки дар ватани худ, дар кишваре ки шаҳрвандӣ доранд, зиндагиашон дар хатар аст. Агар дар он ҷо зиндагӣ кунанд, онҳоро мекушанд, онҳоро ба ҳабс мегиранд, онҳоро таҷовуз мекунанд, шиканҷа мекунанд, яъне рӯзашон сиёҳ мешавад. ба ҳамин хотир онҳо ба амрико муроҷиат мекунанд ва мегӯянд, ки дар ватани худам, яъне дар давлате ки ман шаҳрвандӣ дорам, ки барои аксари тоҷикҳо ин давлати дуюме ки шаҳрвандӣ доранд, ин Русия аст. яъне дар ҳамон давлат зиндагии ман дар хатар аст ва он давлат маро ҳимоя карда натавонист ва барои ҳамин илтимос ба ман паноҳандагӣ диҳед. хуб, ин мавзӯи бисёр ҳассос аст. вақте ки шумо ба амрико ворид мешавед, ҳоло ба шумо кафолат дода нашудааст, ки ҳукумати амрико барои шумо паноҳандагӣ медиҳад ё на. хуб, агар паноҳандагӣ надод, шуморо ихроҷ мекунанд. як чи хубияш ин аст, ки дар суд аз шумо мепурсанд, ки агар шуморо ихроҷ кунанд, мехоҳед ки ба кадом давлат шуморо ихроҷ кунанд, ва давлатро шумо худатон интихоб мекунед. яъне барои шумо озодии интихоби давлати ихроҷ мешуда дода мешавад. ва барои чӣ ман мегӯям, ки ин мавзӯи бисёр ҳассос аст? Чунки вақте ки шумо паноҳандагӣ намегиреду боз ба ватани худ бармегардед, шояд ба мушкилиҳои дигари ҳуқуқӣ гирифтор шавед ва агар зиндагиатон дар хатар бошад, он хатар метавонад ба саломатии шумо, ба зиндагиатон боз таъсираша идома диҳад. дар баробари ин, вақте ки шумо аризаи паноҳандагӣ месупоред ё ин ки баёноти худатонро оид ба саргузаште ки аз сар гузарондед ва он фишорҳое ки доштед дар баёния иброз медоред ва ба ҳукумати амрико пешниҳод мекунед, ариза ва баёноти шуморо ва ҳама суханҳое ки шумо мегӯед ҳукумати амрико махфӣ нигоҳ медорад, яъне кафолати маҳрамияти онро таъмин мекунад. аз ин рӯ тавсия дода мешавад, ки вақте ки ҳукумати амрико барои бехатарии шумо, барои бехатарии ояндаи шумо кафолати маҳрамияти маълумоти пешниҳодкардаатона медиҳад, чӣ гуна шумо метавонед бо даҳони воз, яъне бо даҳони кушода дар бораи худ ба дигарон маълумот бидиҳед. ман ина барои чӣ мегӯям? Чунки вақте дар кӯчаҳои Бруклин, дар кӯчаҳои Нью-Йорк сайругашт мекунед ва тоҷикони навомадаро мебинед, аксари онҳо хурсандӣ карда мегӯянд, ки мо тавассути Мексика омадем, мисли ки аз ҳаҷ омада бошанд. ва ин тавассути Мексика омадан, яъне маълумот додан, ки шумо аллакай тавассути Мексика омадед, ба таври мантиқӣ вазъи иммигратсионии шумо муайян мекунад. яъне ҳама мефаҳмад, ки вақте ки касе ки тавассути Мексика меояд, онҳо паноҳанда ҳастанд, паноҳандаҳои сиёсӣ, аз чизе гурехтаанд, яъне аз хатаре гурехтаанд. ва барои ҳамин тавсияи ман ин аст, ки агар мусибате ба саратон омад ва ин ихтиёри ҳар кас аст, ки ба куҷо меравад, паноҳанда мешавад ё намешавад, тавсияи ман ин аст, ки шумо ҳамин маълумоти зиндагии худатонро барои бехатарии ояндаи худатон махфӣ нигоҳ доред. чунки мегӯянд, ки мо раҳбари иттилоъ то ҳамон вақте ҳастем, ки иттилоъ дар таҳони мост. вақте ки мо иттилоъро ба каси дигар мегӯем, мо аллакай иродаи он иттилоъро ба каси дигар медиҳем ва он аллакай аз он шахс вобаста аст, ки маълумоти шумо додаро ба манфиати шумо истифода мебарад ё ба зараратон. ин дигар дар ихтиёри шумо нест. барои ҳамин дӯстони азиз, аввал ин ки ҳар кас илоҳо зиндагии хубу осоишта дошта бошад, дар ватани худ зиндагӣ кунад ва аммо агар мусибате ба саратон омад ва шумо тасмим гирифтед, ки зиндагиатонро тағйир диҳед ва тасмим гирифтед, ки
ба ҷои амнтар бикӯчед ва амрикоро ҷои макони зисти худ интихоб кардед барои бехатарӣ, хуб тавсияи ман ин аст ки то анҷоми мурофиаҳои судӣ, то таҳияи ҳама санадҳоятон дар бораи вазъи иммигратсионии худ ба касе маълумот надиҳед ва бигзор ин як сирри махфии зиндагии шумо бошад. ва боқӣ ба ҳамаи шумо саломатӣ ва хушбахтӣ орзу мекунам ва бигзор агар ба нияте ба муҳоҷират омада бошед, ин қадар роҳи дурро тай карда омадед, худо шуморо ноумед нагардонад.